дар бораи боздоштшудагон ҳамин қадар гуфта метавонам, ки шумораи онҳо аз рӯи бархи ҳисобҳо аз 50 то 150 нафарро дар бар мегирад. шумораи аниқро ягон нафаре ё ягон корхонаи давлатӣ ё ки ягон ташкилоти ғайридавлатӣ ҳам намедонад, чунки чунон ки мо медонем дар ин воқеа вақте ки рух дод, ба он ҷо қувваҳои зиёди полис, аз он ҷумла Росгвардия амон ба он ҷо даъват карда шуданд аз тамоми манотиқи худи шаҳри Москав ва бисёри ҷавононро боздошт карда ба шӯъбаҳои полиси ҳамин минтақа бурданд, ки дар он ҷо чанд шӯъбаи полис вуҷуд дорад. аз ин рӯ ҳисоб муайяне нест. аз рӯи маълумоти охирин онҳоро тафтиш карда истоданд ва шахсоне ки ҳуҷҷатҳояшон дуруст бошанд, онҳо албатта ҷавоб дода мешаванд ва шахсоне дар байни онҳо агар шахсоне бошанд, ки қонунвайронӣ вайрон карда бошанд, онҳо аз ҳудуди шаҳри Москав, аз ҳудуди Русия ихроҷ карда мешаванд ба муҳлати 5 сол.